Ассалому алейкум духтарако, созен нағзен саломати хубай ина дар бораи нижни билио пристабден ку духтаро боз ма ина ми нуқтаи савдо омадагим новинкаҳо шавзима шумода нишон метим. Нархошон чӣ хелай так пушо ина мино ай 5 сомон сар мешавам қахушруям ки аз 5 сомон нархш сар мешава. Ана баъд бо ҳаст такпушои болош аз 15 сомон сар мешава нархш байҷада бо 20 сома дора 25 сома дора хулас ҳар намудуш ҳастай. Пижамои фасони хушру доран 70 сомон ози дарафти навор ҳамаша нишон метим. Инчунин духтарако пинюар доран 40 сомон. Бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор марамат биёен омада наметонед нависен хичон дарав шумода доставка мекунанд. Ина нигоҳ кунед борошона бинед чӣ хел буракои фасони хушрӯ овардагиянд. Таракои хушрӯ нигоҳ кунед четвёркои фасон омадаи новинка акцакати 120 сомон нигоҳ кунед халатик дора сарочка дора бо брук дора баъд шортик дора беҳад хушрӯ 120 сомон ғавсакай материалш марамат ина каседа дар корай ҳатман биёен. Баъд нигоҳ кунед инами тараф ҳамаша ҳамин нархай ҳамаш 120 сомони духтаро кадомеша мегирен 120 сомони эҷада ҳам тройка ҳам четвёрка ҳастай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатурай. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Доставка дар кор боша бинависен духтаро даррава как доставкатон мекунанд сураташа мепартоянд. Аксияи беҳтарин рафтестай духтарако нигоҳ кунед бори новинка омадаям қа пижамачои хушрӯ 70 сомон ира бинед айни тигриш фақат ами як намудуш ҳаста як цветш айни барби боша бамбука ки хушрӯи материалш чанд расветка дора 70 сомон марамат духтарако омада наметонед бинависен даррав доставкатон мекунанд беҳад фасонай шумо инаи барбиёшам метонед бинависен шуна сураташа мепартоянд бинед чӣ хел хушрӯи материалошам хичонам 70 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатурай. Барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст. Қадвойкачои хушрӯ омадаи духтарако нигоҳ кунед 70 сомон ваяй королевский мраморай блеск дора ки хушрӯ шушта мепӯшед мана нигоҳ кунед двойкача пижамаи хушрӯ эҷада бо дигар цветошам аст нишон метим ина 70 сомони савз дора бардови дора ёш бо барби будая инаи цвет дора пӯстча бинед боимхе надпис дора хулас 70 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза айҷа духтаро 9 қаторе на 9 қатор рақамошон ҳаст страничкашон аст метид кадагим бидроен тамошо кунен иҷара аҳамиятенда чӣ хел борошон бисёрай ҳамаи чӣ доранд духтаро двойка тройка такпуш чизе ки хоҳен пинюарои арзон хулас ҳамаш бо нархҳои дастрас дар анами нуқтаи савдо. Бори новинка омадаи духтарако инам хели двойкачои хушрӯ шортик катиян нархошон 60 сомон беҳад фасонай материалшам хичам марамат метавонед биёен айпеш бо бинен пижамои фасон пинюарои хушрӯ ҳама чи омадагай айнаи пижамо омадай размерои калонуш 90 сомон размерои майдаш 70 сомон остин дароз 80 сомон майдааш 80 сомон калонуш 90 сомон хулас чандта гул дора метавонед нависен шона бо биён айпеш тамошо кунед борошон хушрӯ айҷара ма фақат видео мекунам медонед хитон духтаро. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор